صبح барвақт дар маҷмаи истиқлоли шаҳри Душанбе фазои идонае барпо буд. бо ташаббуси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ҷиҳати рушди сайёҳати дохилӣ 10 хатсайри ҷолиб ба тамоми минтақаҳои кишвар роҳандозӣ гардид. ин рӯз барои садҳо нафар дӯстдорони табиат ва сайёҳати варзишӣ як фурсати беҳтарин буд, то зебоиҳои диёри худро кашф кунанд. назди маҷмаи истиқлол даҳҳо нафар кормандони вазорату кумитаҳо, муассисаҳои давлатӣ ва намояндагони васоити ахбори омма ҷамъ омада буданд. пеш аз оғози хатсайрҳо ҷамшед ҷумъахонзода раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ бо иштирокчиён мулоқот намуда иброз намуд, ки иқдоми мазкур бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва рушди сайёҳии дохилӣ ба роҳ монда шуда, дар навбати худ эҳсоси нави ифтихор ба мамлакат ва ё минтақаҳои гуногуни кишварро тавассути таблиғу ташвиқи мавзеъҳои сайёҳии кишвар аз ҷониби васоити ахбори омма ва блогерон ба вуҷуд оварда ба рушди сайёҳии дохилӣ ва афзоиши шумораи сайёҳони маҳаллӣ кӯмак менамояд. дар шафати роҳи маҷмӯа корвони нақлиётҳо, ки бо лавҳаҳои нишондоди минтақаҳои хатсайр ва навиштаҷоти оғози мавсими сайёҳати дохилӣ ороз дода шуда буданд, бо роҳбаладони ширкатҳои сайёҳии ватанӣ мунтазири иштирокчиён буданд. ҳар як хатсайр умед ба як сайёҳати пур аз таъсирот ва кашфи манзараҳои нотакрорро медод. бинандагони азиз, нашри махсуси барномаи сайёҳии варзишӣ аз доираи хатсайрҳои таҳиянамудаи Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шумо мегардад. ва бале, имрӯз боз як қадами устувор дар рушди сайёҳати дохилии кишвар гузошта мешавад ва гувоҳи он ана ҳамин таҳия кардан ва роҳандозӣ намудани 10 хатсайрҳои сайёҳӣ ба тамоми манотиқи гуногуни кишвари азизамон Тоҷикистон мебошад. ва дар ин ҷо бисёре аз сокинон ва кормандони вазорату идораҳои кишвар барои рафтан ба ин хатсайрҳо ва тамошо аз дигар маконҳои кишвар ҷамъ омаданд ва инак мо аз рӯи нақша имрӯз бояд ба ноҳияи шаҳри нав, аниқтараш ба минтақаи сайёҳии Темурдара равем. хуб, меҷӯем. хатсайри Темурдара. салому алайкум. хатсайри Темурдара аст? хатсайри Темурдара. саломат бошед, саломат бошед. ҳамин нақлиёти мо аст. хатсайри имрӯзаи мо сайёҳати варзишии пиёдагардии кӯҳӣ аз Душанбе ба Темурдара ва бозгашт ба Душанбе яке аз он хатсайрҳои нисбатан душвор буд, ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Дургард ташкил шудааст. бинандагони азиз, имрӯз мо дар як сайёҳати варзишӣ пур аз ҳаяҷон ва зебоиҳои якгӯшаи табиати Тоҷикистон ҳамроҳи шумо хоҳем буд. сафари мо аз маркази шаҳри Душанбе оғоз гардид. нақлиёти мо тавассути хиёбонҳои зебои пойтахт ба сӯи шоҳроҳи самти Ҳисор ҳаракат кард. дар роҳ манзараҳои сарсабзи деҳоти атрофи Душанбе ва кӯҳҳои аз дур намоён диққатро ба худ мекашиданд. пас аз гузаштан аз шаҳри Ҳисор мо вориди ноҳияи шаҳри нав шудем, ки бо табиати нотакрор ва мавзеъҳои сайёҳии худ миёни дӯстдорони сайёҳат маъруф аст. ниҳоят пас аз тайё кардани тақрибан 50 километр мо ба минтақаи сайёҳии дараи Қаратоғ расидем. ин ҷо нақлиёти мо барои чанд лаҳза таваққуф кард, то ҳамроҳонамон тавонанд аз манзараи зебои ин гӯшаи диёр аксуннавор бардоранд. дараи Қаратоғ бо туғёни дарёи худ, ки мисли шаршараи аз миёни сангҳо ҷорӣ мешавад, воқеан дилрабо ва афсонавист. садои об, ки бо вазиши шамоли сабук омехта шуда буд, ба ҳама рӯҳи тоза мебахшид.
пас аз чанд дақиқаи аксуннаворгирӣ мо роҳи худро идома додем. роҳ ба сӯи деҳаи ҳакимӣ охирин деҳаи дараи қаратоқ идома ёфт. ҳамин тавр дар маҷмӯъ пас аз тай кардани 65 километр роҳ ниҳоят нақлиёти мо қарор гирифт. ин ҷо нуқтаи оғози хатсайри пиёдагардии кӯҳии мо буд, ки моро то кӯли Темурдара мерасонад. пеш аз оғози роҳравӣ роҳбалади хатсайр Илҳом Холов барои гурӯҳ дар бораи қоидаҳои бехатарӣ, тарзи дурусти ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ ва хусусиятҳои хатсайри имрӯза маълумоти муфассал дод. дар вақти аз боло ба поён фаромадан бояд мо бо пои рост бисёртар ҳаракат кунем. пои рости мо ин ҳолати мо дошта меистад вақти аз боло ба поён фаромадан. дуюмаш дар ин аст ки вақти аз поён ба боло баромаданам бо пои рост ҳаракат кардан дар кор бисёртар ва дар вақти роҳ баромадан ба баландӣ шахсияте ки аз пеши шумо мебиёяд мо бояд ба ӯ роҳ диҳем. яъне дар кадом ҳолат? вақти ҳолате ки мо ба поён фаромада истодаем ва он шахс баромада истодааст, мо бояд ба ӯ роҳ диҳем. аз кануни роҳ як тараф истода ба ӯ роҳ диҳем. сеюм он аст ки дар вақте ки шумо хостед ҳамроҳи гурӯҳ ба сайругашт баромадан, шумо бояд ҳамроҳи гурӯҳ ба сайругашт бароед. ягон нафари шумо набояд аз роҳбалад пеш гузарад ва аз роҳбалад ба ақиб монад. ба кадом хотир? дар кӯҳ ҳар хел ҳодисаҳо шуданаш мумкин аст. ягон ҷонвар ба шумо ҳамла мекунад ё ягон ҷое шумо осеб мебинад. мо бояд аз шумо бохабар бошем. агар ки шумо варзишгари машҳурам ки бошед, ба ҳамон хотир ҳамроҳи роҳбалад бо як гурӯҳ ҳамроҳ якҷоя бояд мо ба сафар бароем. дар вақти ба сайругашт баромадан ба кӯҳҳо, ба манзараҳо набояд мо пакетҳои салафанӣ ҳастанд ки набояд мо онро партоем. яъне ба корҳое ки табиатро ифлос мекунад, ба ин корҳо бояд мо машғул нашавем ва баръакс бояд мо табиатро ҳифз намоем. ҳозир мо тақрибан аз 1500 баландӣ аз сатҳи бар сайругашти худро оғоз мекунем ва охири сайругашти мо дар назди кӯл аст. қарибан 2000 метр аз сатҳи бар баланд мебошад. тез ҳаракат накунед. якхел ҳаракат кардан дар кор саросима нашавед. вақти аз болои яъне кӯпру гузаштан ягон ҷо ҷаҳидан паридан мумкин нест. ҳама вақт ҳамин қонунҳо риоя кардан дар кор. дастҳои сайёҳӣ ино бисёр барои роҳ рафтан аз ин роҳравии шумо вобастагии зиёд дорад. ба кадом хотир? вақти аз боло ба поён фаромадан шумо бо ин метавонед мувозинати худро яъне идора кунед, нигоҳ доред. ин ба худаш як андоза меъёри худро дорад. аз боло фаромадан яъне камтар дарозтар мо ино андозаашро мемонем, насб мекунем. аз боло фаромадан, аз поён баромадан ба боло камтар кӯтоҳ мекунем. ба кадом хотир? дар вақти бало баромадан фишори хуни мо, ҳаракате ки мо зиёд аст, фишори хун баланд мешавад. ҳамин гардиш аз вобастагӣ ба организми мо бисёр вобастагӣ зиёд дорад. агар мабода ба шумо кӯмак лозим шавад, шумо бо овози баланд метавонед муроҷиат кунед. дар он ҳолате ки мо шуморо фаҳмем. ҳеҷ вақт ба овози паст муроҷиат кардан дар кор нест ки шумо мисол фаҳмиш шумо ба мо бисёртар бошад, ба овози баланд муроҷиат кардан дар кор.
ду нафар аз роҳбаладон барои омода кардани хӯроки нисфирӯза дар ҳамин ҷо монданд. тибқи нақша пас аз бозгашт моро оши палов интизор буд, ки дар домани табиат пухта мешуд. ҳамаи иштирокчиён лавозимоти зарурӣ аз қабили асодатҳои сайёҳӣ, каремат, хӯрданиҳои сабук, об ва қуттии доруҳои ёрии аввалияро бо худ гирифтем. биандагони азиз, инак нуқтаи оғози сайёҳати варзишии мо аз ҳамин нуқта оғоз меёбад, яъне аз баландии 1570 метр аз сатҳи бар, ва дар навбати аввал мо бояд ин кӯпруки ларзонаку тарсоварро убур кунем. пас аз гузаштан аз кӯпруки чӯбе, ки бо ҳар қадами мо каме меларзид, мо бо асодатҳои сайёҳӣ қадамзанон оҳиста лавлаби дарёи Қаратоғ пеш мерафтем. Садои об ва вазиши шамоли сард, ки аз кӯҳҳо меомад, фазои сайёҳати моро боз ҳам дилкаш менамуд. гурӯҳи мо, ки аз нафарони гуногун аз кормандони вазорату кумитаҳо то дӯстдорони табиат иборат буд, бо суҳбатҳои шавқовар ва ханда роҳ мепаймуд. табиати сарсабзи атроф ва кӯҳҳои барфпӯши аз дур намоён мешуда, шавқи ҳамроҳонамонро барои аксу навор гирифтан ва кашфи боз маконҳои дигари назаррабоз зиёдтар менамуд. пас аз тақрибан 1 километр роҳи нисбатан ҳамвор мо ба зари теппаи сарсабзу сердараxt расидем. ин ҷо роҳ каме кӯтах буд ва барои идомаи сафар лозим омад, ки ба баландӣ бароем. пеш аз оғози баромад мо каме истироҳат кардем, об нӯшидем ва манзараҳои атрофро тамошо кардем. аз ин ҷо кӯҳҳои сарбаланди дараи Қаратоғ ва дарёи Пуртуғиён хеле зебо намоён буданд. роҳбаладон, ки таҷрибаи зиёд дар чунин хатсайрҳо доштанд, ба ҳамроҳонамон, махсусан ба онҳое, ки бори аввал дар сайёҳати кӯҳӣ иштирок мекарданд, кӯмак мерасонданд. ҳар қадре ки ба болои кӯтал мебаромадем, манзараҳои атроф фарохтар ва зеботар мешуданд. аз баландии кӯҳ қисми зиёди дараи Қаратоғ намоён буд, ки мисли як нақши зинда дар пеши чашм доман гусурда буд. сабзазорҳо, дарахтони гуногун, хусусан арча ва садои дарёи Пуртуғиён фазои ин мавзеъро афсонавӣ мекард. пас аз баромадан ба кӯтал роҳи мо нисбатан ҳамвортар шуд. манзараҳои ин тарафи теппа комилан дигар буд. агар ҳангоми ба кӯталӣ баромадан аз миёни сангу сангрезаҳо мегузаштем, акнун мо сабзазорҳо, гулзорҳо ва дарахтони зиёдеро убур мекардем. ҳавои софу тозаи кӯҳсор, ки бо накҳати майсазор омехта шуда буд, ба ҳама нерӯи тоза мебахшед. ҳамроҳонамон дар ҳар гӯшаи зебо каме таваққуф мекарданд, аксунаворҳои хотиравӣ мегирифтанд ва аз тамошои манзараҳо ҳаловат мебурданд. пас аз гузаштан аз як кӯпруки дигари чӯбӣ роҳи мо каме кӯтал шуд. мо аз миёни роҳи сангӣ ва теппаи навбатӣ гузашта, ниҳоят худро дар як макони воқеан афсонавӣ дарёфтем. воқеан хеле ҳаловату лаззатбахш аст дидани чунин манзараи нотакрору зебо пас аз ин қадар тай кардани роҳи тӯлониву кӯталӣ ва ниҳоят расидан ба ин минтақа. тамошои ин макон, яъне Темурдара,
дар ин мавсим боз як лаззати дигар дорад ва ҳар як сайёҳе ки ба ин ҷо меояд албатта мафтуни ин ҳама зебоӣ мешавад. Фақат бубинед. кӯли Темурдара ки дар баландии қариб 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, воқеан як ганҷинаи табиати Тоҷикистонро мемонад. Ин кӯл дар миёни кӯҳҳои сарбаланд ва дарахтони сабзпӯш ҷойгир буда, бо оби мусаффои худ дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. дар ҳақиқат ҳам Тоҷикистон дорои ганҷинаҳои табиӣ беназир аст ки ҳар кадоми онҳо мунтазири кашф шудан ҳастанд. пеш аз он ки мо ҷои истироҳатро интихоб кунем, назарамон ба ин партоби партофташудаи сайёҳони қаблӣ расид ки табхиракунанда буд. бо роҳбарии роҳбаладон гурӯҳи мо тасмим гирифт ки ин мавзеъро тоза кунем. ҳама дастаҷамона партобҳоро ҷамъоварӣ карда дар халтаҳо барои бурдан ғум кардем. воқеан ҳам зарур аст ки ба ҳангоми сайёҳат кардан ба маконҳои сайёҳӣ партобҳои худро напартоем ва сайёҳони бомасъулият бошем. пас аз ҷамъоварии партобҳои атроф, мо дар назди кӯл ҷойи муносиб барои истироҳат интихоб кардем. хӯрданиҳои сабуке ки бо худ оварда будем, дар ҳалқаи дӯстони нав бо суҳбатҳои шавқовар тановул кардем. манзараи кӯл ки дар миёни кӯҳҳои барфпӯш ва дарахтони сабзпӯш ҷойгир буд, ба ҳама рӯҳи тоза бахшид. сайёҳони дохилӣ ки аксаран бори аввал аст ба ин мавзеъ омада буданд, аз зебоиҳои он ҳайрон шуда изҳор мекарданд ки Тоҷикистон воқеан дорои манзараҳои беназир аст. дар вақти истироҳат мо бо чанд нафар аз ҳамроҳонамон суҳбат кардем, то таъссуроти онҳоро дар бораи ин сайёҳат фаҳмем. имрӯз ба Темурдара омадем. манзара ва кӯли зебо доштааст. ба ман гуфта буданд ки Тоҷикистон ҳамин хел манзараҳои зебо, кӯлҳои зебо дорад, аммо мутаассифона ман ягон бор наомада будам, надида будам. имрӯз бошад мо аввалин маротиба ки омадем, дидем ба зебогии ин манзара, ба зебогии кӯлҳои Тоҷикистон боварӣ ҳосил кардам. оянда ҳам ният дорам дигар зебогиҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро рафта тамошо кунам. сайёҳати варзишӣ на танҳо василаи тамошою истироҳат ва кашфи маконҳои дилфиреби диёр мебошад, балки инчунин барои саломатии инсон фоидаи калон дорад. табибе ки моро дар сайёҳат ҳамроҳӣ мекард, вобаста ба ин чунин гуфт: имрӯз бо ташаббуси кумитаи рушди сайёҳӣ ба мо хатсайр ташкил кардан. ба ин ҷо омада мо бисёр манзараҳои зебо дидем. мехоҳем ки бисёртар ҳамин тарзи ҳаёти солима тарғиб карда ба ҳамин ҷой омада дам гирану саломат бошанд. махсусан ин ҳамчун табиб гуфта метавонам ки ҳамин гаште ки мо имрӯз кардем ба саломатӣ аз тарафи дил, аз тарафи қалб, аз тарафи рагҳои хунгард бисёр фоиданок аст, барое ки мо пиёда ҳаракат карда ҳамин қадар километрраҳа пиёда ҳаракат карда ба ҷои даркорӣ мо расидему. худамон аз ваи худамон ҳис кардем ки ин ба саломатӣ беҳад фоиданок будааст. боду ҳавои тоза, барои ҳамин ба дигарҳо ҳам тавсия медиҳем ки бисёртар бар ҳамин хел ҷоҳо ба ҳамин хел манзараҳо омада дам гирану саломатии худашона барқарор созанд. пас аз истироҳат ва аксу наворҳои хотиравӣ мо азми бозгашт кардем. роҳи бозгашт нисбатан осонтар буд, чун мо аллакай бо роҳ ошно шуда будем. дар роҳи бозгашт манзараҳои нав ки ҳангоми омадан аз назарҳо дур монда буд, диққати моро ҷалб карданд.
ниҳоят пас аз чанд соати роҳравӣ мо ба деҳаи ҳакимӣ расидем. дар ин ҷо роҳбаладон барои гурӯҳ оши палов омода карда буданд ва дар домани табиат дастархон ороста шуда буд. хӯрдани оши палов дар ҳавои кӯҳсор дар ҳалқаи дӯстони нав воқеан лаззати хос дошт. суҳбатҳо, хандаҳо ва нақли хотираҳои саёҳат фазои идонаеро ба вуҷуд овард. хатсайри саёҳии варзишии пиёдагардии кӯҳи мо ки бо ташаббуси кумитаи рушди саёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо ширкати саёҳии дургард роҳандозӣ гардида буд, бо бардошти якҷаҳон тавассути хотирмон ба поён расид. ин саёҳат на танҳо имкон дод ки мо зебоиҳои кӯли Темурдара ва дарраи Қараторро кашф кунем, балки барои мустаҳкам кардани дӯстӣ, саломатӣ ва рӯҳияи болида мусоидат намуд. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатӣ барномаи хатсайр аз телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ҳамеша дӯстдори саёҳат ва варзиш бошед.